Бачаҷон, ту чӣ меягом, чӣ намехӯрӣ? Бигӣ, бихӯр. Чӣ ба дасти чапат қатӣ мехӯрӣ? Дасти ростат қатӣ бихӯр. Дода, чанд рӯз шуд, дасти ростам кор намекунам. Чӣ? Чӣ хел? Чӯ кадай дастат? Бихел, ҳозир больница мерем. Хел. Мо ҳамаҷиҳата дида биромадем, ай тарафи медитсина ягон дард надора бачаатон. Мумкин, хатогӣ дар шумо ё ин ки ҳамсартон ай. Чӣ хел? Иқа замона пеш рафтагиай, иқа технологиё, шумо дарди як кӯдака ёфта наметонед? Ҳалол кор мекунам, зарарам да ягон кас нарасидай, ҳаққи ягон каса нахӯрдам. Лекин, Фозил, чӣ хеле ки маслиҳат карда будем, ту мошинта фурӯхтӣ, ма да ёрдам додӣ, ина ма қарза баргардондам. Чӣ хел? Ту гуфтӣ, бизнес мекунем, ман мошинма фурӯхтум. Ту ҳозир мара фақат суми мошинма додай. Ку бизнес, ку фоида? Фозил, ором шав. Сумта гирифтӣ, ӯ бизнес аймай, бирай қафои зиндагӣ чав. Номард, ман тура дар Худо супоридам. Ана гап дар куҷо будай? Хатогие ки шумо кардагиен, фарзандтон азобша кашидестай. Файрод кардӣ? Фозил, ин калита қаб. Агар хоҳӣ, хонарам мефурӯшум, пулша метумам. Хатогие ки ман кардам, ай фарзандам дидистам. Илтимос, мара бахш. Шамшод, оҳи мара Худованд фаҳмид. Ман ин дуоро барои худат карда будам, барои фарзандат не. Ман калити мошина биқаб, ман тура намебахшам. Даву дунё бо мехӯрем.